ینس استولتنبرگ дабири кули паймони низомии Атлантикаи Шимолӣ гуфт, ҷаҳон дар чанд соли гузашта ба макони хатарноктаре табдил шудааст. Рӯзи 7 июл зимни як нишасти хабарӣ дар шаҳри Варшава, пойтахти Лаҳистон, гуфт паймони НАТО ба ин хатарот бо азми қотъ ва суръати бештар посух медиҳад. мо шумораи нерӯҳои вокуниши сараи НАТО-ро 3 баробар зиёд кардем. Дар шарқ қароргоҳи нав таъсис додем ва тавоноии муҳими худ ба мисли сипари дифои мушакиро барои муқобила бо хатароти берун аз минтақаи Аврупову Атлантик тақвият додем. Йенс Столтенберг дар нишасти хабарии муштарак бо Андрей Дуда, раиси ҷумҳурии Лаҳистон ва дар остонаи нишасти сарони кишварҳои НАТО суҳбат мекард. Дар нишаст ки рӯзҳои 8 ва 9 июл дар шаҳри Варшава сурат мегирад, умдатан вокуниши НАТО ба муноқишаи Русия ва Украина баррасӣ мешавад. Кишварҳои ғарбӣ мегӯянд, ки муноқиша дар Украинаро, ки то кунун ҷони 9000 нафарро гирифтааст, Русия доман мезанад. Вале Русия мегӯяд на Москав, балки НАТО аст, ки хатари муноқишаи васеътар дар Аврупоро бештар мекунад. Москав аз ҷумла модернизатсияи нерӯҳои НАТО ва таъсиси сипари дифои мушакии Амрико дар Аврупоро мояи нигаронӣ ва хатар барои худ мешуморад. Паймони низомии НАТО ҳоло дар кишварҳои соҳили Балтик ва Лаҳистон 4000 нерӯи нав ҷойгир мекунад, ки гӯшзаде ба Русия аст, ки НАТО баъди маъмуриятҳо дар хориҷ аз минтақаи назораташ ба иҷрои масъулиятҳои асосии худ, яъне муҳофизати қаламрави кишварҳои узв баргаштааст.